салом алейкум дӯстон, хушомадед ба канали D Mobile, бо шумо Манделер. Имрӯз обзор ба смартфони нави Realme 9i мебошад. Ин яке аз смартфонҳои нави Realme мебошад. Бо дигар смартфони нави Realme ин Realme 9 Pro Plus мебошад ки ба ин смартфон дар дигар видеои мо обзор мекунем. Диданро сар мекунем аз комплектацияш. Ин дар комплектацияш мощный блок питания дорад ба 33 Вт ва кабели USB Type-C ва чихол дорад. Комплектацияи Realme ҳама вақт беҳтарин аст дида ба дигар компанияҳо, масалан Samsung. Дизайнаш бошад ин смартфон як негаштагитон смартфони қимат ва монанд накен. Ин ба смартфонҳои OnePlus монанде дорад ба ин смартфон. Ин смартфонро бо ду ранг мебарон, кабуд ва сиёҳ. Дар корпусаш ҷой дода шудааст ҷой барои микрофон, наушник, ҷой барои зарядник ва динамик. Динамики ин смартфон стерео аст. Аз ду тарафи телефон овоз мебарояд. Ва сканер отпечатки пальцеш дар ёни смартфон ҷой дода шудааст. Ин хеле беҳтарин аст ва тезтар кор мекунад дида ба сканери дар рӯи экран буда. Дар чапи смартфон бошад ҷой барои сим-лоток аст ки ин 2 нано сим-карта мегирад ва як флеш-карта мегирад. Дизайни камераш бошад. ин камера аз корпус камтарак баромада меистад. ин хеле беҳтарин менамояд. ин корпус бошад обични пластик, рамкашам ва худи корпусам. Дар ин корпус изҳои даст мемонад. Хубтараш бо чихол истифода мебарем. Як плюси дигараш аст ки ин дар рӯи экран заводской плёнка мебиёд. ин беҳтарин аст. Экрани ин смартфон бошад ин IPS матрица мебошад, диагоналаш 16 дюйм. Разрешенияш бошад 2400 ба 1080 пиксел, плотность пикселаш 400 ppi мебошад. Частотааш бошад ба 90 Гц. Максимальная яркости экран 400 нит мебошад. ин камтар пасттар, дар рӯшноиҳо дидан экрана камтар мушкилтар аст. ин смартфон кор мекунад бо Android 12. Процессораш бошад Qualcomm Snapdragon 680. Бо ин процессор бозиҳоро бо средни качество бозӣ карда метавонед. Видеоискателаш бошад Adreno 610. ин смартфон 5G-ро қабул намекунад, лекин мана ин смартфони 9 Pro Plus ин 5G-ро қабул мекунад. Ба ин дар дигар видеомо гуфта мегузарам пурра. ин смартфонро мебарам бо памяти 4/64, 4/128 ГБ. Флеш-карта мегирад то объёми 1 ТБ. Камераш бошад дар қафояш 3 модул камера дорад. Основнояш 5 мегапиксел, фронтальни камераш бошад 16 мегапиксел. Основно камераш съёмка мекунад Full HD 30 кадр секундаш. ин смартфон NFC дорад. Бемалол харидатонро аплодит карда метавонед. ин смартфон бо як функсияи хеле беҳтарин дорад ки ин ҳамроҳ кардани оперативни памят аст ба 3 ГБ. худаш 4 ГБ аст памяташ. бо 3 ГБ дига аз памяти дарунӣ ба оперативни памят ҳамроҳ карда метавонед. ин беҳтарин аст. Батареяш бошад бо ҳамон стандартни батарея ба 5000 мАч. ин батарея 1,5-2 рӯз бемалол мерасад. ин смартфонро харида метавонед бо нархи арзон ва бо гарантия дар сайти TIFF-Trender. Спонсори ин видео ҳам анами магазин аст. Доставкашон ба тамом мерасия бо нархи арзон ва бо гарантия. Ссилка дар описание. фикри худатонро дар комментарий нависед дӯстон. дар шумо кадом смартфони Realme буд ва чӣ хел он худашро нишон дод дар дасти шумо? барои ҳамин нависед чӣ хел фикр доред ба смартфонҳои Realme. дӯстон, ин буд кӯтоҳ обзор ба смартфони Realme 9i. дар ин канали мо ҳар ҳафта видеоҳои нав мебарояд. барои ҳамин обуна шуданро фаромӯш намекунем ва яке аз смартфонҳои беҳтаринро ба худамо интихоб мекунем дӯстон. хайр то дигар видеоҳои нав.